26 сентябри соли ҷорӣ дар ноҳияи Ёғони вилояти Хатлон маросими видо бо Хуршед Ҳалимов, фарзанди ғайюри Ватан баргузор гардид. Номбурда рӯзи 25 сентябр дар беморхонаи шаҳри Конибодон бар асари бемории сактаи дил аз олам даргузашт. Дар ин маросим раиси ноҳияи Ёғон Саидзода Ҷамшед ҳамроҳ ҳайати кормандони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия, роҳбарони мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ, ёрупайвандон ва сокинони ноҳия иштирок намуданд. раиси ноҳия ба аҳли оила ва наздикони марҳум ҳамдардӣ изҳор намуда, дар ин мусибати ғамангез ба онҳо сабру шикебоӣ таманно намуд. Ҳалимов Хуршед Фақирович 10 феврали соли 1968 дар оилаи ходими давлатӣ, шахсияти маъруфи ноҳияи Ёғон Ҳалимов Фақир ба дунё омадааст. Хуршед 14 сентябри соли равон баробари сар задани нооромиҳо дар сарҳади Тоҷикистону Қирғизистон ба ҳимояи ватан бархоста, дар сафи гурӯҳи 30 нафараи ҷавонмардони Ёғон ба вилояти Суғд рафт ва сад афсӯс, ки рӯзи 25 сентябр дар беморхонаи шаҳри Конибодон аз бемории сактаи дил вафот кард. ҷанозаи марҳум субҳи рӯзи 26 сентябр баргузор шуд ва Хуршед Ҳалимов дар оромгоҳи деҳаи ҳасании деҳоти ба номи Ҳасан Ҳусейнов ба хок супорида шуд.